پیش از برنامه را سر کردن میخوام یک خبر خوش برای شما رسانم بچه‌ها. کمپانی ساتورن آنلاین اکسیای نو 1 دکبر تا 31 دکبر подключение کردن اینترنت برای شما به پول میشود و اگر شما یگان براتانتون در این اکسیا برین شما را 20% скидка میکنند و نرخ‌های اینترنت از 60 سوم سر میشوند. салом алейкум тамошобинони муҳтарам. бахши навбатии барномаи саволҳои варзишӣ аст ва бо шумо манам Ноз. инак шурӯъ мекунем. салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. Ассалому алейкум, номи ман Шахло Будинаева. Салом алейкум, ман Рой Сабина. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. агар ба 5 савол дадаи ман дуруст ҷавоб гардонида тавонед 50 сомон бурд мекунед. шумо розиед? Бале. Бале. аввалин саволи мо чунин аст. кишвари рекордсмене ки аз ҳама зиёд дар кишвари худ ё дар шаҳри худ бозиҳои олимпиро қабул кардааст. Солаш? номи шаҳр, номи кишвар. Швар. Мумкин аст бо як бор. кишваре ки аз ҳама зиёд дар кишвари худ бозиҳои олимпиро қабул кардааст, гузаронидааст. Греция? ин ҷавоби шумост. Бале. боварӣ доред? Намедонам. шумо ягон тахмин надоред? Ман намедонам. Греция. мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. ҷавоби ин савол Лондон мебошад. дар Лондон 3 маротиба бозиҳои олимпик гузаронида шудааст. ташаккури зиёд барои иштирокатон. ба шумо муваффақият. Мале. салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. салому алейкум, номи ман Суроб. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. агар ба 5 саволи дадаи ман дуруст ҷавоб гардонида тавонед 50 сомон бурд мекунед. шумо розиед? бале. аввалин саволи мо чунин аст. олимпиадаи соли 2016 дар кадом шаҳр гузаронида шуда буд? дар кадом шаҳр? ҷавоби шумо? намедонам. мутаассифона ба саволи мо дуруст ҷавоб гардонида натавонистед. ҷавоби ин савол дар Рио де Жанейро мебошад. ташаккури зиёд барои иштирокатон. ба шумо муваффақият. салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. салом алейкум, Набиев Тимур. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. агар ба 5 саволи дадаи ман дуруст ҷавоб гардонида тавонед 50 сомон бурд мекунед. шумо розиед? аввалин саволи мо чунин аст. дар кадом намуди варзиш ҳамчун снаряди варзишӣ яъне спортивни снаряд бревно яъне кундаро истифода мекунанд? кунда бале, бревно. варзишои вазни ёки уличном драке? Это не спорт. Да. ҷавоби шумо? ҷавоб нест. намедонед? мутаассифона не. ба саволи мо дуруст ҷавоб гардонида яъне умуман ҷавоб гардонида натавонистед. ҷавоби ин савол спортивная гимнастика. гимнастикаи варзишӣ. бревно доранд. дар болои бревно элементҳои гимнастически нишон метаҳанд. ташаккури зиёд барои иштирокатон. ба шумо муваффақият. салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. Ассалому алейкум, номи ман Маниша. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. агар ба 5 саволи дадаи ман дуруст ҷавоб гардонида тавонед 50 сомон бурд мекунед. шумо розиед? Ман розӣ. аввалин саволи мо чунин аст. кадом намудҳои варзишро триатлон ба худ дохил мекунад? кадом намудҳои варзиш ба триатлон дохил мешаванд? Варзишҳои обӣ бошад? ин ҷавоби шумоаст. Ин ҷавоби ман. танҳо варзишҳои обӣ. Триатлон. Ин ҷавоб дорам. мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. ба триатлон на танҳо шиноварӣ балки шиноварӣ, велогонка, дав ва шоссе дохил мешавад. мутаассифона дуруст ҷавоб гардонида натавонистед. ташаккури зиёд барои иштирокатон. ба шумо муваффақият. раҳмати калом. салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. алейкум ассалом, холо кароматло, хонандаи синфи 11. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. агар ба 5 саволи дадаи ман дуруст ҷавоб гардонида тавонед 50 сомон бурд мекунед. шумо розиед? бале. аввалин саволи мо чунин аст. дар кадом намуди варзиш аз ҳама тӯпи калонтарин истифода мешавад? баскетбол. ин ҷавоби шумоаст. бале. боварӣ доред? бале.
шуморо табрик мекунем ба якум саволи мо дуруст ҷавоб гардонида тавонистед ва саволи навбатӣ чунин аст. дар соли 2016 олимпиада дар кадом шаҳр гузаронида шудааст? کدام سال بود گفت جان 2016 المپیادا چی افجان المپیادا چی مثلا خیلی ورزش не футбол не олимпиада چی олимпиада доир дора бо ایشان نمیدونم افجان راستی گفت نه мутаассифона ба саволи мо ҷавоб гардонида натавонистед. олимпиада соли 2016 дар шаҳри рио де жанейро гузаронида шудааст. ба ҳар ҳол ба якум саволи мо дуруст ҷавоб гардонида тавонистед ва соҳиби 10 сомон шудед. шуморо табрик мекунем. дар бораи барномаи мо ягон гуфтание доред? برنامه زور خیلی برنامه زیاد شوند افجان برنامه خیلی همه آدم مثلا اگر بسیار آدم اشتراک میکنن خیلی جوان بینیش واسه میشه یا که مثلا درباره هم چیزی که نمیدونن تصورات پیدا میکنن برنامه ساز زور ҷавонҳоро ба ин намуди барномаҳо таклиф мекунед яъне? ها بله биёед шумо ҳам иштирок кунед, ҷавонбинии худро васеъ кунед. ба шумо ташаккури зиёд барои иштирок. ба шумо муваффақият. бо ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба итмом расид. ба канали мо обуна шавед, зангулаву лайкро фаромӯш накунед ва ба рақамҳои дар зери видео будам муроҷиат карда 20 сомон кор кунед. хайр.